Дар сиёсати иҷтимоии давлат ба рушди соҳаи тандурустӣ диққат зарурӣ равона мегардад ва ҳамасола барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, масъалаи бунёди муассисаҳои табобатӣ ва таъмиру аз навсозии муассисаҳои собиқ беҳбудӣ ёфта истодааст. Ҳукумати мамлакат дар сиёсати иҷтимоии худ навсозиҳои соҳаи тандурустиро идома дода, маблағгузории соҳаро ҳамасола зиёд менамояд. Имрӯзҳо дар кулли минтақаҳои вилояти мухтори Кӯҳистону Бадахшон то водиҳои дурдаст низ марказҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ бунёд гардида, фаъолият карда истодаанд, ки дар ин рӯзҳои сармо метавонанд кӯмаки аввалини тиббиро ба сокинони минтақа расонанд. Маркази саломатии деҳаи Рошур, водии Бартанги, ҷамоати Савноб, ноҳияи Рӯшон аз зумраи он марказҳое мебошад, ки сари вақт кӯмаки тиббиро ба сокинони ин минтақа расонда истодааст. Новобаста аз вазъи ногувории бино, ки бар асари заминларзаи соли 2015 хисороти ҷиддӣ дид, табобати маризон идома дорад. Дар чунин шароитҳо бо ҳамкориҳои судманди мақомоти иҷроия бо шарикони рушд ин нуқтаи табобатӣ техникаву таҷҳизоти лозимаро дастрас намуда, дар ин ҷо бояд муоинаи беморҳои дилу гурда, бемориҳои занона ба роҳ монда шуда гузаронида мешуд, вале нарасидани мутахассисони соҳа чунин хизматрасониҳо номумкин мегардонанд. Дар инҷа аз рӯи амбулаторӣ табобат гирифта истодаанд. Дору мерасад, дар ин ҷо дорухона мавҷуд аст, аз дорухона дору сари вақт мехаранд. Мо дорухата менависем, мераванд, дорухат қатъи аз дорухона мегиранд. Барои даво дар ин ҷо мерам, ҳам аз укол мекунем. Баъзе вақтҳо мехел мешавад, ки дар ин ҷо ҳамчун рӯзона табобат мекунанд, бо шабона хона мераванд. Масъалаи зимистонагузарон имсол барои мо хеле аз ҷиҳати сӯхту сӯз таъмин карда, мо метавонем зимистонро бе ягон мамоният мегузаронем. Хайр, бо хушбахтона ҳозир аз ҷиҳати барқ таъмин ҳастем, мо метавонем кор фаъолияти худро давом медиҳем. Деҳа имрӯз бо дастгирии ҳукумати мамлакат, бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамкории мутақобилан бо шарикони рушд ва ширкати Помир Энерҷи бо қувваи барқи хушсифат дастрасӣ пайдо намуд. Сокинон 24 соат бо барқ таъмин мебошанд. Ба иттилои сардухтури маркази саломатӣ, дар деҳа маркази саломатӣ, ду муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва муассисаи таҳсилоти умумӣ ва як дорухона кору фаъолият намуда истодаанд. Ҳаёт пеш меравад ва дар сурати таъмиру аз навсозӣ намудани бинои маркази саломатӣ сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба маротиб беҳтар гардида, сарфиёти зиёди беморон, сафарҳои пурхарҷ ба маркази ноҳия ва маркази вилоят аз миён бардошта мешуд. Рустоиёни Рошур ба кӯмакҳои мутасаддиён дар ҳалли ин мушкилот бо умеди калон нигаронанд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами ҳафтуми ба номи Шоҳҷон Шонаврӯзови шаҳри Хоруғ яке аз муассисаҳои калонтарини шаҳр ба ҳисоб рафта, дар 29 синфхона 654 нафар хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. Бар асари дар қисмати офтобрӯя қарор надоштани ин бино, сардии ҳаво дар синфхонаҳо ҳанӯз аз нимаи тирамоҳ баръало ҳис карда мешаванд. Бино аз масолеҳи оҳану бетони бунёд ёфта, барои гарм кардани он нерӯи бузурги гармидиҳанда тақозо карда мешавад. Наворҳо аз синфхонаҳо шоҳиди ҳол аст, то чӣ андоза имрӯз вазъи хонандагон мураттаб мебошад. Соли 2013 мутобиқи сметаи хароҷоти мактаб 20 адад гармкунаки барқӣ харидорӣ гардиданд, ки то кунун бо омили асосии гармидиҳӣ дар синфхонаҳо ба ҳисоб мераванд. Асосан дар ин ҷо, дар ошёнаҳои як, ду, сеюм, ошёнаи сеюме ки мо қарор дорем, дар ин ҷо вазъияти, яъне ки гармии синфхона бисёр дар ҳолати ногувор қарор дорад. Асосан дар ин ҷо дар соли 2013 барои муассиса аз ҳисоби муассиса 20-то гармкунакҳо харидорӣ карда шудааст, ки инҳо барои ин синфхона ҷавобгӯ нестанд, чунки ҳудуди синфхонаи мо калон аст. Ва дар ин ҷо дар соли таҳсили 2014-15 барои муассиса аз тарафи ширкати Памир Энерҷи 12-та гармкунак ҳамчун кӯмак карда шудааст, ки онҳо барои синф мутобиқ ҳастанд барои гарм кардан. Ва инчунин дигар, яъне ки муассисаи таҳсилоти ин автомактабе ки аст, нисбати дигар муассисаҳо дар ҳолате қарор дорад, ки яъне ки фасли зимистон нисбат ба дигар ҷойҳо инҷо хунук аст. Дар ин ҷо, яъне ки умуман мо агар қайд кунем, ки ин муассиса дар ҳолати ногуворӣ барои зимистон қарор дорад. Ва инчунин дигар мо хоҳиш дорем, ки инамин ба ҷои амин гармкунакҳое ки ҳастанд, гармкунакҳои буғӣ ба роҳ монда шавад, ки инҳо шояд ки инамин роҳи гармӣ, яъне ки гирифта шавад, ки барои мо гарм шавад ин муассисаи мо. Оне ки имрӯз ин муассисаи таълимӣ ба дастгирии оҷилӣ ниёз дорад, мавзӯи бебаҳс аст. Новобаста аз ин, дар чунин шароит хонандагон сари вақт ба дарсҳо ҳозир шуда, аз барномаи таълимӣ қафо намемонанд. Дар фасли зимистон хунук будани ҳаво, яъне ки талабаҳои мо қариб дар як рӯз мумкин то 20-30 нафар ба дарс иштирок карда наметавонад. Сабабаш дар он аст, ки вазъияти, яъне ҳаво дар дохили муассиса хунук аст ва беморӣ ҳастанд, яъне ки дар ин ҷо грипп рафта истодааст, ки онҳо ба онҳо гирифтор шуда истодааст, аз сабаби хунукӣ аст. Ва аз ин сабаб дар баъзе вақтҳо Аз байни омӯзгорон ҳам ба дарс иштирок кардан наметавонанд аз сабаби хунукӣ буданашон, дар онҳо ҳам ба беморӣ гирифтор шуда истода ҳастанд, ки ин ҳам сабаби хунукӣ аст. Ва инчунин тирезаҳое ки дар ошёнаи сеюм қарор дорад, инҳо ҳам ҳамон соле ки дар соли 1984 ҳамин мактаб, ба фикрам, сохтагӣ аст, 86, яъне ки ҳамин мактабро сохтагӣ ҳастанд, ҳанӯз ҳамон тиреза дар ошёнаи сеюм аст. Аҳли омӯзгорон ва хонандагон аз масъулини шӯъбаи маорифи шаҳр умед доранд, ки дар таъмини гармӣ дар синфхонаҳо чораҳои амалӣ хоҳанд андешид, зеро ҳарорати ҳаво метавонад дар рӯзҳои наздик боз ҳам сард гардида, боиси боз ҳам вазнин гардидани шароит гардад. Маҳфили илмӣ адабӣ ба хотири ёдбуди устод, шоири халқи Тоҷикистон шодравон Ширинбунёд бо ташаббуси шӯъбаи Иттифоқи нависандагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моёншоҳ Назаршоев ташкил гардида, дар он устодону шоирон, аҳли сухан аз зиндагиномаи шоир ёдрас гардиданд. Донишҷӯён дар навбати худ шеърҳо аз ашъори шодравон Ширин Бунёдро қироат намуданд. Раиси шӯъбаи Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Лалҷубаи Мирзоҳасан зикр намуд, ки шодравон Ширин Бунёд солҳои 70-уми асри гузашта дар майдони адабиёт зуҳур кард ва дар ин арса то рӯзҳои вопасин мавқеи мустаҳками эҷодии худро дошта буд. Ширин Бунёд соли 1941 дар рустои Реҷисти ноҳияи Рошқала ба дунё омадааст. Дар адабиёти муосири тоҷик чун сухансарои Бадахшонзамин машҳур буда, тамоми умр дар кӯҳистони Бадахшон зиндагию кор кардааст ва аксари эҷодиёташ аз ҳаёти ин диёри кӯҳистонӣ ҳикоят мекунад. Шоҳи тирандози ширин дар ҷаҳон мисли Шоҳнома ҷаҳонӣ гашту рафт. Номи Ширин бармало шуд, чунки ӯ шоири халқаш фидоӣ гашту рафт. Номи неки Ширин Бунёд, таровату балоғати сухан, назми пуршарару сухани ноби ҳаммисли номаш Ширин ӯро машҳур ва шӯҳратёри тоҷикони ҷаҳон гардонид. Хизматҳои софдилонаву содиқонаи устод Ширин Бунёд дар васеъ намудани ҳавзаи адабии Бадахшон бениҳоят бузург аст, зеро ӯ нахустин бор маҳфили адабии шоирони Бадахшонро эҳё кард ва то охирин нафасаш роҳбарии онро ба ӯҳда дошт. Дар ҷараёни маҳфил устодон, ходимони илм бобати нақши шоири зиндаёд, бобати ташаббус оид ба таъсиси бахши бадахшонии Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, таълиму тарбияи шогирдон, ки имрӯз дар арсаи мамлакат маъруф мебошанд, ибрози назар карданд. Дар хусуси ашъори Ширин Бунёд, агар мо ба ашъори Ширин Бунёд назар афканем, аксарияти шеърҳои ӯро ватандӯстию бародарию якдилӣ ва ваҳдати миллӣ дар бар мегирад. Дар ин хусус шоир, яъне якпорагии мамлакат Тоҷикистонро васф менамояд ва мегӯяд, ки яъне ҳафт бурҷи Тоҷикистон як шеър дорад ва дар ҳамон ҷо ҳафт минтақаи Тоҷикистонро мисол меорад. Ва алалхусус аз ҳама муҳимаш чи аст, ки дар ҳамон солҳои 91, 92, вақте ки ҷанги шаҳрвандӣ мерафт, дар ҳамон вақт Ширин Бунёд дар яке аз маҳфилҳо дар Хуҷанд иштирок меварзанд ва дар ҳамон ҷо мегӯянд, ки мо пеш аз оне ки бадахшонӣ ҳастем, худро бояд тоҷик бишморем, яъне тоҷикистонӣ бишморем ва баъдан хуҷандиву раштониву зарафшонӣ. Бо дар назардошти мавқеи устувори устод Ширин Бунёд дар тақвияти мавзӯъҳои ваҳдати саросарӣ, аз ҷониби ҳозирин шеърҳои абадзиндаи устод қироат карда шуданд. Ҷаласаро сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, полковники милитсия Мирзомуродзода Рустам Таҳоимурод ҳусни оғоз бахшида, аз фаъолияти оперативӣ ва хизматии дастгоҳи марказии раёсат ва шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва дигар самтҳои хизматӣ натиҷагирӣ кард. Дар ҷаласа ба вазъи ҷинояткорӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар давоми 11 моҳи соли 2020, интизоми хизматӣ дар байни кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва риояи қонуният, дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат зимни сафари кориашон аз 19 августи соли 2020 дар вохӯрӣ бо фаъолони вилоят ва иҷроиши дастурҳое, ки дар назди ситоди байнидоравии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гузошта шуда буд, мавриди баррасӣ қарор дод. Сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, полковники милитсия Мирзомуродзода Рустам Таҳоимурод диққати масъулини соҳаро ҷиҳати боло бурдани савияи дониши ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирии омилҳои зишту номатлуб дар ҷомеа ҷалб сохт. Дар вохӯрӣ бобати пешгирии авҷи дуюми бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 ва пешгирии беҳдошти саломатии шаҳрвандон, мусодираи ғайриқонунии яроқу аслиҳа, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва шахсони дар кофтукови расмӣ қарор дошта, пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои манфиатҷӯ, тасарруфи молу мулки шаҳрвандон, пешгирии нӯшокиҳои ғайристандартии пастсифат, шикори ғайриқонунӣ, ба қайд гирифтани рӯйхати шахсони майзада ва нашъамандон, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо махсусан таъкид карда шуд. Иттилоъ дода шуд, ки яке аз нуқтаҳои таъкиддоштаи Пешвои миллат ин таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, сулҳу суботи кишвар, амнияти шаҳрвандон, корҳои ободонию созандагӣ барои пешрафти ҷомеаи навини Тоҷикистон ва сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъмини муҳофизати марзу буми кишвар арзёбӣ гардид. Инчунин дар рафти ҷаласа оид ба пешгирии фурӯши ғайриқонунии сангҳои қиматбаҳо ва риояи бечуну чарои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва дигар масъалаҳои муҳими рӯзро муҳокима намуд. Муовини сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, полковники милитсия Муборакшозода Ғайрашоҳ аз фаъолияти хизматии сардорони шӯъбаҳо ва кормандони дастгоҳи марказӣ, масъулини соҳаҳои оперативӣ ва хизматии шаҳру ноҳияҳои вилоят гузориш дода, барои пурзур намудани фаъолияти минбаъда, иҷрои супоришҳои роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ ва сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, андешидани чораҳои таъхирнопазир дар самти фаъолияти кормандони милитсия мубодилаи афкор сурат гирифт. Қайд карда шуд, ки шӯъбаҳои мазкури дастгоҳи марказӣ ва дигар бахшҳои хизматии раёсат ва шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои вилоят фаъолияти шабонарӯзиро тақвият бахшида, барои ноил шудан ба натиҷаҳои намоён ва роҳандозӣ намудани корҳои тарғиботию ташвиқотӣ миёни мардум ҳамвора густариш мебахшанд. Дар рафти ҷаласа аз кормандони мақомоти корҳои дохилӣ талаб карда шуд, ки зимни адои фаъолияти хизматӣ бо мардум хушмуомилагиро дар мадди назари худ қарор дода бошанд. Сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз роҳбарони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон талаб намуд, ки ҳаракати нақлиётро пайваста зери назорати худ қарор дода, пеши роҳи қонунвайронкуниҳои дағалонаи роҳу нақлиётро ҷилавгирӣ намоянд. Инчунин ба ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт, вазъияти роҳҳои автомобилгард дар фасли сармои зимистон диққати ҷиддӣ равона намуда, иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ, пешгирии сатҳи ҷинояткорӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, волояти қонун дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳозирин дастуру супоришҳо доданд. Дар ҷаласа сардорони шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз вазъи ҷиноятсодиркунӣ ва пешгирии он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо ахбороти муфассал сухан намуда, барои ноил гардидан ба пешравиҳо дар самти фаъолияти оперативӣ хизматӣ баромад намуданд. Дар фарҷоми ҷаласаи оперативӣ хизматӣ сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзомуродзода Рустам Тағоймурод барои пешгирии сатҳи ҷиноятсодиркунӣ, муомилоти маводи нашъадор, силоҳу муҳиммоти ҷангӣ, муомилоти ғайриқонунии сангҳои қиматбаҳо, шикори ғайриқонунӣ, дар сатҳи баланд гузаронидани чорабиниҳои сиёсӣ дар пеш истода ва ҷашнҳо, танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, баланд бардоштани савияи дониши кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, мутолиаи китобҳои самти хизматӣ ва бадеӣ ва пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб дар ҷомеа ба иштирокдорони ҷаласа супоришҳои мушаххас дод.